салом сомиёни арҷманд. хунукназарии баъзе муассисаҳои таълимии миёна ва олии касбӣ дар таълиму тадриси муассилин, камтаваҷҷӯҳии маорифи кишвар ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва забонҳои хориҷӣ, нарасидани кадрҳои баландихтисос дар ин соҳа ва ба талаботи муосир ҷавобгӯ набудани барномаҳои таълимӣ аз ҷумлаи мушкилоте буданд, ки пешвои миллат зимни пешниҳоди дарси сулҳи имсолаашон бо таассуф баён доштанд. бардоштҳо аз ин дарс мухталиф буданд, вале хулоса ҳамин аст, ки ҳаллу фасл гаштани мушкилоти дар ин самт ҷой дошта, соҳаи илм ва маорифи моро ба дараҷаи баланд мебардорад. Файзуллоҷон Сафаров, муҳаққиқ ва барномасози ҷавон, омӯзгори факултети физикаи донишгоҳи миллӣ, ҳамин гуна як дарси пурмуҳтаворо интизор буд. мушкилоте ки сарвари давлат вобаста ба маориф ва илми тоҷик матраҳ намуданд, муддатҳост ки боиси азияти зеҳни ин ҳамсӯҳбати мо гашта будааст. ба қавли Файзуллоҷон Сафаров, мушкилоти ҷойдошта замоне комилан ҳал мегардад, ки мақомоти дахлдор аз худ танқидкунӣ наҳаросанд ва иқдоми пешвои миллатро дар самти ташкили як муассисаи бузурги таълимии комилан фарогири фанҳои дақиқ роҳандозӣ намоянд. ин ва дигар бардоштҳои ҷавони огоҳ Файзуллоҷон Сафаров дар суҳбати мо дарҷ гаштааст. бишнавед. Файзуллоҷон Сафаров, муҳаққиқи ҷодаи илми физика ва барномасози ҷавон, факултаи кибернетикаро бо ихтисоси барномарезии соҳаи иқтисод дар донишгоҳи нави Русия хатм намудааст. устод ва мутахассиси пешбари факултаи физикаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошад. сипоси беандоза барои шумо, барои даъвататон ва низ дуруду саломи мо ба кулли сомиёни арҷуманд, ҳаводорони илму дониш. албатта аз ин баромади президенти кишвар хулосаи бузурге ба даст овардем. гарчанде ки дар таҳлили илмӣ мо буданд, дар маҷаллау мақолаам ҳастанд, дар саҳифаҳои иҷтимоиам ҳастанд, ки бе илмҳои дақиқ чуноне қайд кардан, ҷаноби олӣ, мо наметавонем пешрафта. ҳамонҷо ҳатто хитоб кардан ба ҳузурдоштагон, ки шояд ки ҳамуно баҳои 2-3 дошта бошанд аз ҳамин фанҳои риёзӣ, яъне ба мисли математикаву физикаву алгебраву геометрия дигараш, ва хитоб кардан, ки дар замони соҳибистиқлолӣ дар тӯли 28 сола ҳамаша зина ба зина, яъне ки барнома кананд ва бибинанд, ки аз куҷо ва ба куҷо расиданд, яъне чӣ қадар мо дар кадом самт будем ва дар кадом самт омада расидем. боиси ифтихор аст, ки яке аз корҳои илмии мо ҳам дар ин сабаб пешравӣ кард. мо низ хоҳони ҳамин ҳастем, ки намояндаҳои ҳукумат, аз он ҷумла соҳаи маориф, вазири маориф ки буданд, ба онҳо ҳам хитоб кардан ва умедвор ҳастем, чун талабдори илму дониш ҳастем, ки ҳамин гуфтаҳои раиси ҷумҳурро ба дӯш мегирану ба масъулият ҳамира ҷобаҷо мекунанд. мавриди зикр аст, ки замони муосир замони илму технология аст, яъне замони илму дониш аст, ба фазои беохир, ки илм аллакай сурати кайҳонӣ ба куҷо расид. шумо як нафар муҳаққиқи илми дақиқ ҳастед, суҳбатам карда будем дар барномаҳои пешин бо шумо. сабаб чист, ки рушд намекунад илмҳои дақиқ дар кишвари мо? сабаб чист, ки бо ширкат дар дарси математика дилхо нафарат сарша дард мегирад, дар ҳоле ки чун худи шумо дар суҳбатҳои қаблӣ ҳам иброз доштед, ки аз ҳама илмҳои осон илмҳои дақиқ ҳастанд, ки оно дигар шарҳу таҳлил намехоҳанд, шарҳ таҳлили беш. чӣ сабаб аст? чӣ омилҳо аст, ки пеш намеравад илмҳои дақиқ дар кишвари мо? чӣ кор бикунем, ки соҳиби рушд бошад илмҳои дақиқ дар кишвари мо? ҳозир дӯсти азиз, худи камина барнома сохтагим дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, аз он ҷумла дар саҳифаи ютубӣ, ки метавонанд сомиёни арҷуманд дохил бишаванд, тамошо бикунанд, ки вале барномаи зина ба зина аст. асли мушкили амира ма дар як чӣ дидам, ки завқманд карда наметавонад, яъне устодон, омӯзгороне ки ҳастанд, завқманд карда наметавонанд ҳамин насли имрӯзара. дар гузашта агар ба ёдтон боша, мора чунон завқманд мекардан, масалан а ҷамъи бера чунон мода мефаҳмонданд, ки ҳамира мо ишқ меваридем, ҳамчун як лозима қабул мекардем. масалан а ҷамъи б баробари 3 мешавад. ин мисоли ҳамора дорад, ки 2 ҷамъи 3 баробари 5 аст. ҳамира бисёриҳо имрӯз намедонанд, ба хотире ки ҳамира ба дуруст ҳамо худи омӯзгору муаллиму устод ба дурустӣ фаҳмонда наметавонанд. намедонам, як замони як падидаи шидагӣ аст, ки дар ин насли ҷавон ма борҳо гуфта гузаштам, мега аз ҳамо хондагиҳо чӣ фоида гирифтанд, ки мо бихонем, яъне дар оянда баъд пушаймон мешаванд албатта, аммо ҳамин аст, ки рушд намекунанд. ва агар дар ин соҳа саҳмгузорӣ бикунанд ва рушд бикунанд, пушида нест дига. мебинанд компютеру, технологию, ракетаву мошину дигар чиёзи замонавиро мо худмон ихтироъ мекунем, яъне мо аз хитою аз дигар давлатҳо дига намехарем ва худмон низ ихтироъ карда метавонем. кори осон аст. яке бояд устодони фанҳои дақиқ
дақиқ роҳоша биёбанд ва масалан бачаҳоро завқманд кунанд. Ин як роҳ аст. боз чӣ роҳи дигаре мавҷуд аст ки зиёд шавад донандагони илмҳои дақиқ дар кишвар? тибқи барномаи ма мотиватсия кардана, яъне фаҳмондани мафҳуми ҳамун фан аст. Бигузор ки алгебра боша, геометрия боша, ки физика ки математика бошад, бояд бифаҳмонӣ ки ҳам барои тафаккури афкураи ҳамун шахсият фоидаи хеле хубе дорад. дар бораи парешон хотирӣ ҳам гап задем, чун дар ин бора кор карда истодам. хотираро васеъ мекунад ва мустаҳкам мекунад фанои дақиқ. гарчанде ки масалан дар зиндагӣ бисёре мегӯянд ки ман истифода набурдам ба мисли ина синусу косинусу тангенсу ё ин ки масалан логарифма дигарша, аммо вай барои мустаҳкам кардани мағзи сар, васеъ гардондани тафаккур бениҳоят бақувват ҳастанд. бояд аз зинаи аввал ҳамин гуна бифаҳмонӣ ки ба дурустӣ дарк бикунад. оҳиста оҳиста зина ба зина ки рафт, барои мушкилӣ эҷод намешавад аз зиндагида. ин дар мавриди илмҳои дақиқ буд ки гуфтем ва пешвои миллатам дар суханронишон зикр кардам ки умуман имрӯз омӯзиши илмҳои дақиқ 100% нест. чизи дигар аст, дар мавриди дигар фанҳо ҳам гуфтанд ки забонҳои хориҷиро ба таври зарурӣ омӯхта намешавад. дар факултети махсус барои забони хориҷӣ аст, вале дар ким кадом як давлат ӯ ин факултет дар тоҷикистон хатм кардааст, вале барои омӯхтани забон ба ким кадом як давлат албатта меравад забон меомӯзад. дӯсти азиз, мо дар ин маврид аз таҷрибаи ҳаёти илмии худам мефаҳмонам ки мерасонам, ҳангоми забономӯзӣ бояд бапрагӣ ба забон бигзарӣ. имрӯз албатта як нуқтаи зикр аст, мардаи мо шояд ки 60%, 70% мардаи мо ҳатто забони миллию модарӣ худша намедонад. забондонҳо, олимои соҳаи забон чӣ гуфта гузашта буданд ва ин низ ҳаст. то барои як забони дигара ба дурустӣ омӯхтан, ба дурустӣ ба пурагӣ донистан, бояд аввал забони хита бидонӣ. чун забони хита агар надонӣ, дигар забонҳо барои бо мушкил мешавад. дар тарҷума, дар масалан мафҳумуш, дар манзуруш, дар дигараш. вақте ки мо забон омӯхтем, ман худ ки дорои 3 забон ҳастам, забони тоҷикӣ, ҳатто форсиш қатъи медонам ва баъдан забони русиро бо тарҷума карда метавонам, хондаву таҳлил карда фаҳмода метавонам, низ забони англисиро. ва барои бояд таҳлил кунӣ. масалан як ҷумларо ки хондӣ ёки навистӣ, хондӣ, таҳлилш кардӣ, аллакай ба пурагӣ мафҳуме медрояд. дар мавриди омӯхтани забон бояд ҳамун забон қатъи суҳбат кунӣ. доимо мушкилиро дар ҳамин мебинем ки муаллими забони англисӣ аст, аммо дар дарсаш ба забони тоҷикӣ гап мезанад. як мушкили дигаре ки пешвои миллат зикр карданд, дипломҳои беқурби донишгоҳ ки фақат ба хотири диплом тақсим кунӣ дар мо зиёд аст. масалан ва умуман мо диққат медиҳем ба шумораи хатмкунандагон, ба сифат камтар диққат медиҳем. чӣ кор кард ки диққат дод бештар ба сифати таълим дар кишвар? ва умуман ман мушаххасан мехостам бифаҳмам ки барои баландбарои сифати таълим дар кишвар аз нуқтаи назари шумо чӣ барномаҳоро бояд роҳандозӣ кард, чӣ корҳо кард? ҳар як коре ки карда мешавад дар асоси таҳлилу ташхисш мешавад. масалан як шахсият муроҷиат мекунад ба табиб. табиб вақте мебинад шахсияти масалан бузбала аст, соқ саломат аст аз нуқтаи назари нигоҳ ва баъдан ба чӣ мегзарад? ба таҳлил. яъне чӣ? ба истилоҳ анализ мегиранд. масалан як ҷӯша мебинанд, санҷиш мекунанд, ташхис мекунанд. дар асоси таҳлилу ташхис баъд нуқсони ҳамун дарди ҳамунро мебуранд, мегӯянд ҳамин кора ку. суоли шумо да ҷавобаш ҳамин буд ки дар асоси таҳлил мо метавонем инро дида барорем. барои чӣ имрӯз мардум мехоҳад диплом бигирав, аммо маълумот нагира? онҳое ки маълумот доранд, аммо диплом надоранд, инро мо ҳам дар таҳлил дида баромадагием. бисёр вақт зикр мекунам, китоб барои китоб нест, китоб барои хондан аст ва мардуме ки имрӯз ба донишгоҳ ба мактаб мераванд, аксарият пӯшида нест. фақат барои донишгоҳ мераванд, на барои маълумоту дониш омӯхтан. бале, дуруст. ва мактабам нест. мактаб бисёр дарсгирезо ҳастанд ва мактаб ба хотири мактаб рафтан нест, мактаб ба хотири илму маърифат рафта гирифтан аст. барои кулли толибилмон, талабагон, устодон, ба тамоми аҳли зиёи кишвар, аҳли илми ҷумҳурӣ гуфтанӣ ҳастам ки ҳангоми кори худ ҷиддӣ бошен ва масъулият бояд ҳис бикунен. масалан 30 талаба дорӣ, ҳамин гапҳое ки ҳаст имрӯз дар ҷомеа бояд падидо бояд рафт карда шавад. мехонӣ барои худат мехонӣ, намехонӣ барои худат. ин гапа устод бояд надошта боша. мотиватсия куна, яъне завқ бикуна ки ҳамун соҳаи худша бигузор математика боша, алгебра боша, геометрия боша, физика, информатика боша, химия, биология боша, ҳамира ҳамиқа завқ бикунӣ ки ҳамун гудак ҳадди ақал 50-60% ҳамун дарси додагитара қабул куна ва баъд албатта боиси пешравӣ мешавад. мо дар барномаи имрӯзаи фарҳанги завқ аз хунукназарии баъзе муассисаҳои таълимии миёна ва олии касбӣ дар таълиму тадриси муҳассилин, камтаваҷҷӯҳии маорифи кишвар ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва забонҳои хориҷӣ, нарасидани кадрҳои баланд ихтисос дар ин соҳа ва ба талаботи муосир ҷавобгуна будани барномаҳои таълимӣ ки дар дарси сулҳи пешвои миллат зикр гаштанд, ҳамроҳи муҳаққиқ ва барномасози ҷавон Файзуллоҳ ҷон Сафаров суҳбат доштем.
бузургон пояи давлатро бе рушди маориф устувор намеҳисобанд ва пояндагии кишварро дар рушди мактабу маориф мебинанд. махсусан маънии амиқи зиндагӣ дар фанҳои дақиқ нуфтааст. бо дарки ин маънӣ пешвои миллат аз рушди фанҳои дақиқ дар кишвар розӣ нестанд ва бо рушди илмҳои дақиқ мо ҳам пешвои муаззами худро розӣ мекунем, ҳам рӯҳи бузургоне чун Синову Хайёму Беруниву Алхорազմиро шод мегардонем ва ҳам худро ба унвони давлати пешрафтаву муосир муаррифӣ месозем. анҷоми барномаи фарҳанги завқ аз радиои Фарҳанг бо муаллифии Бахтиёр Раҳмониён сарфароз бошед.